Assalomu alaykum barodaru, чхален созен ҳамакасатинҷи. Ман имрӯз навори навбатимо тарзи шинондани стаканчико. Эҷада як қатор реша шинондагӣ будем. Ина уже тайёр шудагиай. Як қатор рафтагиай. То вақтер шад. Ин тарафтам ҳоста. Як донааш инҷа камтар хато шудагиай. Мақсад набромдагиай реша. Як дона ҷоя мунда. Як дона стаканчики калонуша мешинонем. Ана тарзи шинондана шумо да нишон метаҳем. Ира мақсад ман инҷа камтар чуқурӣ мекунем, ба мешинонем. Так тарзи чикадан ҳозир стаканчика мегирем. Тарзи гирифтани стаканчик. Ана чай. Мақсад як бор чаппа мекунем. Ина. Булуш мекашем. Кашидан гирифтем. Ана мехем мебардорем. Ба ҷои асосишта мақсад чӣ мекунем? Мемонемш. Камтар обш мепартем. ҷойша тагиша муовин мекунем, мемонем. Ина. Мақсад ягон чиёш мақсад хокш нарехтай осона. Леки я секреташ мақсад чӣ мекунем? Як бор стаканчика дар об тар мекунем. Баъд амихе чӣ мебурад? Ягон ҷошта захм намеёба. Ани худи реша мақсад решош давидагиай чира каламча бромдагиай анами чиз. Камтар кандачаш калонтарай буд. Мақсад ҳама качуп дора. Баъд тамом мехем мемонем. Чоша хокша мекашем. Камтар усу мекунем. Хокша мекашем. Тамом. Насиб кунам анами чиз. Камаш 4 метр қад мекашад насиб. Ба ина боя секреташ мақсад рӯи салқинда шинондан дар корай. Асосан бега. Рӯзона мешинонен. Гармда мумкин чӣ шава? Мақсад гармида мумкин проблемаш мумкин пайдо шава. Барои ҳамин чӣ кунем? Фақат желательно ҳамин чида рӯзои салқинида ё бега бишинонем. Мақсада мувофиқ мешава. Ин чиз уже тайёра. Саломат бошен, сарбаланд бошен. Касе ки дар мақсад ниҳолош дар корай. Муда алоқа бироен. Чанд донае ки бошад роитон мекунем. Ана ҳаминш чай шантонга. Именно шантон. Саломат бошен, сарбаланд бошен.